Ассалому алейкум, тамошобинони азиз, бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёр директор компания Фаберлик. Занҳои азиз, бонувони азиз, апа ва хоҳарони азиз, ҳамаи шуморо ба кори компания Фаберлик даъват мекунам. Кор дар компания Фаберлик бениҳоят осон аст. Регистратсия шудан, яъне номнавис шудан, кора омӯзондан, ба тамоми нозукиҳош, ба тамоми саволҳои шумо ҷавоб додан аз тарафи мо, наставникҳо, директорҳо ва навбатта директори командаи ман бепул аст. Ихтиёр дар дасти худтон аст, духтарои азиз. Маҷбурӣ нест, занҳои азизу меҳрубон, сами главни маҷбурӣ нест. Обязательно аз хонаводаи шумо ки калона, шавҳартон, хусур, хуштомад, ҳевар, қайсингл иҷозат пурсен, баъд дар мо бинависен. фикри бисёр накунен, ҳар як лаҳзаҳо ғанимат аст. Як рӯз пешай ман асло фикр намекардам ки дар ин муҳлати кӯтоҳ зиндагӣ ман бо тамоми ҳастиш дигаргун мекунам. Барои ҳамаи шумо ана ҳамин хел рост, ана ҳамин хел результата хоҳонам. Обязательно дар номерои рӯи экран WhatsApp дорум, бинависен, барои шумо низ меомӯзам.